ду рӯз инҷониб дар шаҳри душанбе намоишгоҳи байналмилалии китоби душанбе бо ширкати меҳмонон аз 7 кишвари хориҷа баргузор гардида истодааст, ки дар он ноширони ватанию хориҷӣ китобҳои худро пешниҳоди хонандагон гардонида истодаанд. мақсади баргузории ин намоишгоҳ таҳкиму густариши робитаҳои фарҳангии Тоҷикистон бо кишварҳои минтақа ва ҷаҳон, ташвиқу тарғиби китоб ва китобхонӣ дар ҷомеа, тарбияи ватандӯстӣ ва маънавии насли наврас тавассути мутолиаи китоб мебошад. дар пойтахти мамлакати мо баргузор шудани ин намоиш пеш аз ҳама барои муаррифӣ кардани худи ҷумҳурии Тоҷикистон, мамлакати мо ба ҷаҳониён, ба ҳамсоягони мо, ба кишварҳои минтақа ва махсусан барои табодули таҷриба миёни ноширони дохилӣ ва хориҷиву минтақавию ҷаҳонӣ дар масъалаи таҳияву тадвини китобҳо бисёр як ёрии амалӣ хоҳад кард. ин намоишгоҳ дар толори барҳавои осорхонаи миллии Тоҷикистон гузашта истодааст. сокинон ва меҳмонони пойтахт барои тамошо ва хариди китобҳои гуногун бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ва инчунин бо хати форсӣ меоянд. аксарияти тамошобинони ин намоишро донишҷӯён ва омӯзгорони шаҳри Душанбе ташкил медиҳанд, аммо меҳмонон низ кам нестанд. шахсан ман худам ҳам якчанд китобҳо харидорӣ кардам рӯзи гузашта. мана имрӯз низ бо забони англисӣ, бо ҳуруфоти форсӣ, бо китоб харидорӣ кардам. дар намоиши мазкур ноширони хориҷӣ аз Русия, Беларус, Ҳиндустон, Туркия, Туркманистон, Ӯзбекистон ва Эрон иштирок карда истодаанд, ки дар баробари ба намоиш гузоштани мероси илмиву адабии хеш инчунин китобҳои тозанашри худро низ ба фурӯш мегузоранд. аммо тамошобинон аз гарон будани нархи китобҳо нигаронӣ доранд. ин шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ мебошад, ки аз ҷониби ноширони ҷумҳурии исломии Эрон дар намоиш гузошта шудааст. тавре мебинем ин шоҳнома дар 4 китоб ҷамъоварӣ гардида ба фурӯш низ гузошта шудааст, аммо харидорон аз гарон будани нархи шоҳнома нигаронӣ доранд. рӯзи дуюм аст ки ба намоишгоҳи 11-уми байналмилалии китоби Душанбе меоям бо умеди дастрас кардани китоби шоҳнома ва мутаассифона дар захираи нашриётҳои мо китоби шоҳномаро ҷилди комилро пайдо накардем, ҳарчанд он бо нархи хеле арзон дастрас мешуд ва аз ҳамин сабаб мардум ҳама хариданд. яъне агар китоб арзон бошад пас мехаранд мардум. ва ин ҷо ки нашри комил ва хеле беҳтарин аст, барои харидан камтар гаронӣ мекунад, ки ҷилди комили онро бо тахфиф 800 сомон ёфтанд. агар ҳамин арзонтар мебуд боз хубтар мешуд. албатта донишҷӯён агар ба худашон иҷозат дода натавонанд ҳам кормандон ва онҳое ки масалан воситаи даромад доранд онҳо метавонанд агар хоҳанд. ин намоишгоҳи байналмилалӣ пагоҳ 5 октябр ба анҷом мерасад ва дар поёни ин маросим иштирокдорон ва фаъолони ин чорабинии фарҳангӣ бо диплом ва сипосномаҳо қадрдонӣ мегарданд.